бахтиёр эркаев ҳунарманд аз шаҳри Конибуда буда имрӯз дар озмуни вилоятии ҳунарҳои мардумӣ кандаккорӣ, гашткорӣ, оинабандӣ ва кундалнигорӣ иштирок намуд. Ӯ давоми 41 сол мешавад, ки бо ин ҳунараш зиндагиашро пеш мебарад. онҳо ба омода намудани сандуқ, айвонча ва ҳар гуна нақшу нигорҳои миллӣ бо истифода аз кандаккорӣ машғул мебошанд. ӯ мегӯяд имрӯзҳо талабот ба маҳсулоти омода кардаашон бештар шудааст. ҳамин ҳунарба даромадагим ба соли 86 даромадагӣ. падарам худаш кандакор ҳунарманд. ҳамин касба худам оза гирон рафсодиям. оилавӣ писарам қайниҳо ҳай ҳамаш оилавӣ, як дута сета бачаҳои ҳамсояҳо ҳай, як 9 нафар шогирдҳо ҳай. падарам ҳоли зинда, худоба шукр. мин корашона мо худамо гирон рафсодем. дар баробари ин ҳунарманд ҳамзамон аз 13 шаҳру навоҳии вилоят ҳунармандон иштирок намудаву маҳсулоти ҳунармандии худро пешкаши тамошобинон намуданд. гуфта шуд, ки мақсад аз ташкил ва баргузор намудани чунин озмунҳо ин таваҷҷӯҳ ба ҳунарҳои мардумӣ, равнақ додани ин соҳа ва дастгирии ҳунармандон мебошад. исмоилхоҷа музаффаров аз шаҳри Исфара буда дар ин озмун иштирок намуд. исмоилхоҷа кулолгар буда номгӯи зиёди маҳсулоти худро ба ин озмун оварда буд. инҷо мо пешкаш кардем намунаҳои маҳсулоте ки бо тарзи кундалнигорӣ сохта шудааст, бо кандакорӣ, ба тарзи кандакорӣ, ба тарзи дигар бо якчанд техникаҳои кулолгирӣ сохта шудааст. он пешниҳод кардем. ин маҳсулотҳо бисёр талабгорони худро доранд. албатта ин ҳама не, ин барои он ки ин ҳамчун армағони истеҳсол мекунем. барои ҳамин ҳам супоришгарои худашро дорад, талабгоро ҳастанд, корро пешбурда истодем. лозим ба зикр аст, ки озмуни мазкур бо ташаббуси раёсати агентии меҳнат ва шуғли аҳолии вилояти Соғ ташкил ва баргузор карда шуд. дар ҷараёни озмун меҳмонон аз маҳсулоти омоданамудаи ҳунармандон дида намуда ба кори онҳо баҳогузорӣ карданд. ҳамин тавр ғолибон муайян карда шуда ба онҳо тӯҳфаҳои пулӣ ва ифтихорномаҳо тақдим карда шуд.